солҳои охир донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон макони баргузориҳои озмунҳову олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ гашта, ин навбат пайҳам ду рӯз санаҳои 4 ва 5 декабри соли 2025 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ миёни донишҷӯёну магистрантҳои муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар доир гашт. рӯзи дуввуми чорабинии мазкур сараввал меҳмонон ва аъзоёни ҳакамони олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ аз китобхонаи илмии донишгоҳ дидан намуда барои ташкили чунин фазои илмӣ баҳои арзанда доданд. иттилоъ дода шуд, ки китобхонаи илмӣ дорои китобҳои ҳам бадеӣ ва ҳам китобҳои соҳавӣ аз ҷумла иқтисодӣ буда барои хонандагон дастрас мебошад. баъдан меҳмонон аз шароити таълимӣ аз ҷумла аз синфхонаҳои таълимӣ, осорхонаи донишгоҳ, озмоишгоҳҳои таълимӣ ва бонки таълимиву шуъбаи мониторинги сифати таълим дидан карданд. ёдовар мешавем, ки таи ду рӯзе, ки дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон санаҳои 4 ва 5 декабри соли 2025 аввалин маротиба олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ миёни донишҷӯёну магистрантҳои муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар доир гашт, бо ташаббуси муштараки донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон, бонки миллии тоҷикистон ва корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳури тоҷикистон амонатбонк гузаронида шуд. сипас нимаи дуюми олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ дар толори фарҳангии донишгоҳ муовини аввал муовини ректор оид ба таълим Саидакмал Мирсаидов аз номи ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Саторзода Бобоҷон Абдуҷаббор иштирокчиён ва ғолибонро бахшида ба рӯзи кормандони мақомоти молияи ҷумҳури тоҷикистон табрик намуда иброз дошт, ки дар раванди олимпиадаи мазкур тӯли 2 рӯз чорабиниҳои гуногуни илмӣ дар бахшҳои алоҳида аз ҷумла семинари илмии назариявӣ дар мавзӯи маърифати молиявӣ, мастер-класс дар мавзӯи амнияти молиявӣ, маҳфили илмии донишгоҳи Дурахши илм, шӯрои илмии инноватсионии донишҷӯён навоварон доир гардида, раванди баргузории онҳо тариқи воситаҳои ахбори омма ва шабакаҳои иҷтимоӣ пурра пахш гардиданд. ноиби ректор қайд намуд, ки ҳолати мазкур имкон фароҳам овард, ки ҷомеа вобаста ба раванди баргузории олимпиада ва чорабиниҳои дигари доиршуда ба маълумоти иттилоотӣ таъмин гардида, иштирокчиён аз ҷараёни баргузории он ва фаъолияти донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон таассуроти хуб низ бо худ гирифтанд. ном бурда ба сарпарастон ва ҳайати комиссияи тадорукот, ки ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ ва одилонаву шаффоф доир шудани олимпиада саҳми сазовор гузоштанд, миннатдорӣ баён карда, бо боварӣ изҳор дошт, ки баргузории олимпиада барои ташаккули донишҳои касбии мутахассисони ҷавон таъсири мусбат мегузорад. Мирсаидов қайд намуд, ки бо истифода аз фурсат пешниҳод менамоям, ки ҷиҳати дар сатҳи байналмилалӣ доир намудани олимпиада моро зарур аст, ки тадбирандешӣ намоем. барои расидан ба ин ҳадаф раёсати донишгоҳ чораҳои заруриро андешида бо шарикон дар ҳамкории зич қарор дорад. мо мақсад дорем рамзи баргузории олимпиадаро дар агентии патент ва иттилоот расман ба қайд гирифта, минбаъд баҳри боз ҳам беҳтар доир гардидани он иқдомҳои навро амалӣ созем. сипас муовини директори пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқотии бонки миллии тоҷикистон Гулнора Саломзода ғолибонро барои расидан ба ин муваффақият табрик намуда илова кард, ки дар олимпиадаи мазкур 32 донишҷӯ ва 12 магистр аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ ширкат варзиданд. боварӣ аст, ки онҳо пас аз хатм дар соҳаҳои мухталифи иқтисодиву молиявӣ ва бонкҳою ташкилотҳои қарзиву суғуртавии кишвар самаранок кору фаъолият намуда дар пешрафти ин соҳаҳо саҳмгузорӣ менамоянд. дар идома намояндаи ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Алиф Шерзод Содиқов олимпиадаи мазкурро ҷиҳати иҷрои фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ аз 22 июни соли 2023 ва эълон гардидани солҳои 2025-2030 ҳамчун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия муфид арзёбӣ намуд. Шерзод Содиқов афзуд, ки таъмини рушди бо низоми зеҳни сунъӣ, рақамикунонии иқтисодиёти миллӣ ва технологияҳои инноватсионӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи давлат буда, дар як муддати кӯтоҳ бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон заминаҳои инфраструктураи иқтисоди рақамӣ ва асосҳои ҳуқуқии соҳа ташаккулу тақвият ёфтанд. ҳангоми маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони олимпиада супоридани дипломҳо, сипосномаҳо, ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳо ба иштирокчиён ба 20 муассисаи таҳсилоти олии кишвар ҷиҳати иштироки фаъолона, инчунин ба сарпарастон ва шарикон барои саҳми назаррас гузоштан дар ташкил ва баргузории олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ бахшида ба рӯзи кормандони мақомоти молияи ҷумҳурии тоҷикистон сипосномаҳо тақдим гардид. ҳамзамон ба ҳайати ҳакамон Саломзода Гулнора Ғулом, муовини директори пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқотии бонки миллии тоҷикистон,
тахмина салимова мудири маркази омӯзиши методии департаменти мониторинги молиявии назди бонки миллии тоҷикистон, фирӯза файзуллоева намояндаи корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳури тоҷикистон амонатбонк, сафараҳмад раҳмонзода намояндаи вазорати маориф ва илми ҷумҳури тоҷикистон, мансур раҷабов намояндаи ҷамъияти савумии пӯшидаи ҳумобонк ва манучер ҳусейнов мудири кафедраи молияи донишгоҳи миллии тоҷикистон сипоснома супорида шуд. дар олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ миёни донишҷӯён аз рӯи номинатсияи маърифати молиявӣ яҳё бобоназаров донишҷӯи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон соҳиби мақоми аввал, мунзифахон хоҷиева донишҷӯи донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик осимӣ дар шаҳри хуҷанд ҷойи дуюм ва ҳабиба каримбаева донишҷӯи донишгоҳи славянии россия ва тоҷикистон мақоми сеюмро ба даст оварда бо ҷом, мукофотпулӣ ва диплом сарфароз гардиданд. миёни донишҷӯён аз рӯи номинатсияи аминияти молиявӣ бошад ҷойи якум ба файзимоҳ нарзуллоева донишҷӯи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон, ҷойи дуюм ба ситора назарова донишҷӯи донишгоҳи миллии тоҷикистон ва ҷойи сеюм ба умеда шукурова донишҷӯи филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Ломоносов дар шаҳри Душанбе лоиқ дониста шуда онҳо низ қадрдонӣ карда шуданд. дар олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ миёни магистрон аз рӯи номинатсияи маърифати молиявӣ манучер эгамбердиев магистранти донишгоҳи давлатии Данғара соҳиби мақоми аввал, ҳусейнҷон илҳомзода магистранти донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ҷойи дуюм ва фотима шарипова магистранти донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон ва ҷасурбек султонов магистранти институти иқтисодиёт ва демографияи академияи миллии илмҳои тоҷикистон мақоми сеюмро ба даст оварда бо ҷом, мукофотпулӣ ва диплом сарфароз гардонида шуданд. миёни магистрон аз рӯи номинатсия аминияти молиявӣ бошад ҷойи якум ба Сино Сафарзода магистранти донишгоҳи миллии тоҷикистон, ҷойи дуюм ба Лоиқ Раҳмонов магистранти донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва ҷойи сеюм ба Алишер Суфиев магистранти донишгоҳи славянии Россия ва тоҷикистон лоиқ дониста шуда бо тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ карда шуданд.